Канали ютуб маҳкам шавахта мекиши? Солод мурғай? Хидит чи? Салом алейкум. Алейкум салом. Хита муаррифӣ ку. Акон МС. Кантар баланд гап зан. Акон МС. Шумо дар барномаи дуруғи рост қарор дорен. Шартоша фаҳмондагем, бо мефаҳмонем я бор дига видеода ки дуруғи рост яъне мо чӣ саволе ки ту да метем ҳо гуфтанӣ бошӣ не мегӯй, не гуфтанӣ бошӣ ҳо мегӯй ҷавобиша. Фаҳмоята шартош? Фаҳмоя қина. Рафтем. Тайёрӣ? Рафтем. Мерем. Ту репери? Не. Меган хита ситора мегирӣ ростай? Ростай ки репа бас кадаӣ? Меган бемории хитоӣ задаита ростай? Ростай ки сарта як моҳпасӣ мешӯӣ? Агар ай реп фоида набинӣ реп мехонӣ? Ростай ки сумои ғарибора мехӯрӣ? Репот ҳақиқат надора ягонташ ростай? Ростай ки лохи мактабтон будӣ? Канали ютубут маҳкам шавахта мекишӣ? Меган чанд арусе доштӣ ҳамаш кидатит кадай ростай? Ай даҳуме таш биғалти мембирӣ? Ай даҳуме таш биғалти мембирӣ? Не, намембирам. Ту одамӣ? Яъне не? Не, молодам. Не, рафте даш. Ту одамӣ? Не. Хита хишрӯ гуфта метонӣ? Не. Хита хишрӯ гуфта метонӣ? Қатӣ стиёпа бобатил мебурӯй? Не. Таш не. Намебурӯй дига? Не. Чӣ ба? Чо бро? Братана. Вали ӯ худаш броя бо батлош замерем даст боло мекунем. Ягон бор носта қирд кадагӣ? Агар репа бас кунӣ гашниш фурӯш мешавӣ? Агар репа бас кунӣ гашниш фурӯш? Репа бас кунӣ? Солод мурғай? Хидит чи? охирон саволай. Ту дар ҳаётам ҳам хеле дурӯғгӯӣ? Маладес. Хай, чӣ гуфтани оиди барнома? Барномаи ту совсем беспошадный бада. Чӣ демегӯ қариб ҳамаш рост мебурӯя. Дуруғот рост мебурӯя? Дуруғот рост мебурӯя? Дуруғ рост мебурӯя. Росто дуруғ. Барнома тамом? Тамом. Созай барнома ништягай. Хай ки саволота камтар сабук кар. Ман ибад наки дигаро дара. Майда то бахуда макунам. Ростай ки сарта як моҳпасӣ мешӯӣ? Не. Яъне ҳо? Ростай яъне? Не. Охир негуфт яъне ҳо мешавад ку? Не, таш не. Ма нафаҳмидим ра. Соображение кардам. Буя. Рагунса. Чия ман нафаҳмам? Саволат метум ҳо гуфтанӣ бошӣ не мегӯй. Не гуфтанӣ бошӣ ҳо мегӯй. Кам саволот қини бадай муаммо шудист. Дуруғи рост яъне. Фаҳмоята ба. Шикаст? Бля. Шикаст?